дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зери чанд қонуни нав имзо гузоштанд. Чунучароҳои роҳҳои арзони ҳавоӣ ва касодии бозори ширкати тоҷикӣ. Ду духтар ва ду писар зане дар Душанбе чоргоник таваллуд кард. ҳушдори Созмони ҷаҳонии беҳдошт аз авҷи COVID-19 дар Аврупо. Коргардони машҳури амрикоӣ Оливер Стоун бо ваксинаи русӣ эн карда шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Атамуллоева. Салом. Бинобар иттилои котиботи президенти мамлакат роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зери чанд қонуни нав имзо гузоштанд. ҳамин тавр қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва андоз, дар бораи маориф ва дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ имзо шуданд. иловаҳои ба кодексҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шуда барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурие ки бо мақсади барангехтани кинои адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва динӣ содир карда мешаванд, равона шудааст, тавзеҳ медиҳад котиботи президенти мамлакат. тағйири иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ ба такмили қоидаҳои гузарондани супоришҳои аудиторӣ, таъсису таҳкими воҳидҳои аудити дохилӣ дар ташкилотҳои давлатӣ ва ҳамкории аудити дохилӣ бо аудити беруна нигаронда шудааст. қонунҳои ба имзо расида ба рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, соҳибкорӣ, такмили низоми андоз, аудити дохилӣ, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва дар маҷмӯъ барои таҳкими қонуният ва беҳдошти зиндагии мардум равона шуданд. қонунҳои ба имзо расида дар матбуот интишор карда мешаванд. чиптаи гарони Somon Air роҳи мусофиронеро ки аз Русия ба Тоҷикистон меоянд дигар кард. муштариёни ширкати тоҷикии ҳавонавардӣ аз даст мераванд. нархи миёнаи чиптаи ҳавопаймо барои парвоз ба Душанбе ҳудуди 37, Тошканд 20-25, Бишкек ё Ош 15 000 рубли русӣ аст. ин иттилоъ аз сомонҳои расмии ширкатҳои ҳавонавардӣ ва ҳаммусофирин ё муҳоҷирони ба даст омад ки аз Москав ё шаҳрҳои дигари Русия тариқи ҳавопаймоҳо ба Тоҷикистон бармегарданд. Қурбон Норов, сокини шаҳри Душанбе, рӯзҳои охири моҳи ноябр аз Москав тариқи ширкати Ӯзбекистон ҳавоюлларии ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон омада буд. ӯ ба Спутник Тоҷикистон гуфт, чиптаро дар Москав ба қимати 28 000 рубли русӣ, муодили 4250 сомонӣ дарёфт намуда, ширкати Ӯзбекӣ ӯро ройгон ба марзи Тоҷикистон расонидааст. ҳудуди 10 000 рубли русӣ фоида кардам. ҳоло мегӯяд Ӯзбекистон ҳавоюлларӣ қимати чиптаҳояшро ба 20 000 рубли русӣ коҳиш додааст, гуфт ӯ. Малик Боев, сокини вилояти Суғди, чанд рӯзи қабл тариқи ширкати Уральские авиалинии ба Ош, шаҳри ҷанубии Қирғизистон парвоз намуда, тариқи такси худро ба Исфара ва сипас Хуҷанд расонидааст. нархи чиптаи ҳавопаймои хатсари Екатеринбург-Ош то 15 000 рубли русӣ аст. арзонтар ҳам ёфтан мумкин аст, аммо барои рӯзҳои дуртар аз Ош то Исфара бо такси ба 1000 рубли русӣ омадам, гуфт ӯ. масъулини Somon Air танҳо ширкате ки ҳоло ба интиқоли мусофирони тоҷик аз Русия машғул аст, ба Спутник Тоҷикистон гуфт, поён бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоҳо аслан имкон надорад, зеро парвозҳо муназзам ва ё ҳатто чартерӣ нестанд. ба қавли онҳо парвози чартерӣ парвозест ки харҷи рафту омадро як ширкат ё муассиса пурра пардохт мекунад. парвозҳое ки мо анҷом медиҳем хуруҷиянд ва аз сӯи Ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 тасдиқ шуданд. бе мусофир меравем, бо мусофир меоем, яъне харҷи ду парвозро мекунем, гуфтанд дар ширкат. агар дуҷониба мебуд, мешуд нархи якҷонибро ба 300 евро поён овард. ҳар парвоз хароҷоти хоси амалиёти худро дорад ки ба он хароҷоти собити дигар зам мешаванд. дар таваллудхонаи рақами 3 пойтахт як модар, ду писар ва ду духтар таваллуд кард, хабар медиҳад Фараш. ба гуфтаи табибон ин гуна ҳолатҳо камрух медиҳанд, аслан аз чандсад ҳазор як ҳолат. модари кӯдакон 34 сол доштаву ин таваллуди сеюмаш будааст. ӯ ва шавҳараш Далер Файзалиев ду писари дигар 14 ва 3 сола доштанд. вақте бори аввал аз ташхис гузаштам, табибон гуфтанд ки дар батнам 4 дил метапад. бовар накардам. боз дар 2-3 ҷои дигар ташхис кардам. онҷо ҳам айни ҳамин гапро гуфтанд, гуфтааст модари хушбахт. ба гуфтаи духтури шӯъбаи эҳёгарӣ навзодон Фарида Каромотуллоевна, кӯдакон пеш аз муҳлат таваллуд шуданд ва чанд муддат модару кӯдакон зери назорати мутахассисон қарор хоҳанд гирифт.
пас аз соли нав дар манотиқи гуногуни аврупо мавҷи дигари коронавирус дар назар аст, мегӯяд созмони ҷаҳонии беҳдошт. бино ба пешгӯиҳо авҷи вируси корона дар аврупо ба моҳҳои аввали соли 2021 рост меояд. чунин сценария дар ҳоле рух медиҳад ки агар шаҳрвандон маҳдудиятҳои карантиниро дар остонаи соли нав риоя накунанд. ба пешравиҳои хурд нигоҳ накарда панҷшавии коронавирус дар аврупо ҳамоно суръатнок боқӣ мемонад, қайд карданд намояндагони созмони ҷаҳонии беҳдошт. дар ин росто созмон аз сокинон даъват кардааст ки маҳдудиятҳои дар кишварҳо ҷоришударо риоя кунанд ва аз ҷумла пӯшидани ниқоб ва риояи фосилаи иҷтимоиро фаромӯш накунанд. коргардони машҳури амрикоӣ Оливер Стоун бо ваксинаи русӣ эм карда шуд. дар мусоҳиба бо шабакаи аввал Оливер Стоун нақл кард ки ӯро бо нахустин ваксинаи сабтшуда Спутник V эм карданд. ман чанд рӯз пеш эм кардам, намедонам то чӣ андоза ин кӯмак мекунад, вале ман дар бораи он шарҳҳои мусбат шунидам, гуфт коргардон. вале ин танҳо қисмати аввали эмгузаронӣ аст. Оливер Стоун ҷоизадори 3 картаи Оскар барои сабти филми нави ҳуҷҷати худ дар Русия қарор дорад. феълан коргардон дар мавзӯи тағйироти иқлим кор мебарад. ӯ ҳамроҳ бо гурӯҳи наворбардорон аз истгоҳи атомии Белоярский дар вилояти Свердлов боздид кардааст. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонаводаи ҳар яке шумо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.